салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дӯстони гироми, айни ҳол мо дар пеши корвон ҷойгир ҳастем. Инаҳа парковкаи корвон, ина худи бозори корвон ва хонаи имрӯзаамон дар 64 микрорайон ҷойгир аст. Пушти ҳамин бинода се хонага бо масоҳати 52 метри квадрат. Тамошобинони гироми, ина марҳамат ҳамун бинои гуфтагимон якум дом ва дуюм дом. Дар ҳамин дом хона ҷойгир аст. дар наздикиш садик мебошад мактаби 5 ва литсеи туркӣ, боз масҷиди калонам дар наздаш аст. Тамошобинони азиз, ина марҳамат худи бино аз 4 ошуна иборат аст. Хона дар сеюм ошунаш қарор дорад. Марҳамат сар мекунем. се хонага мебошад. Ина якум ҳуҷраш, дуюм ҳуҷра, роҳи кухниву балкон ва сеюм ҳуҷра меҳмонхона мебошад. Аз ҳамин ҷо сар мекунем. дӯстони азиз, хона евроремонт дорад, шароитош бениҳоят хуб аст. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад айбе ғарзи телевизор, яъне ки ҳама чизош меистад, фақат телевизорае мегиранд. Тамом. хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ мебошад. Балкон ҳам дорад. Ина марҳамат дӯстони гиромӣ. документошам 100%, ҳама ҳуҷҷатош қоидави. Мегузарем ба дуюм ҳуҷра спални мебошад. хона свет ва об қатъи ягон проблема надорад, ҳама вақта мебошад. нархи хона $55,000, сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай ва алишам мешавад. бо хона дар шаҳри Душанбе метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. мо бошад сеюм ҳуҷра нишон медем. адреси хона 64 микрорайон, кӯчаи Қосимова 11/4, подъезди 4, хонаи 29. ҷош ҷои хубай, дар наздикиш мактаби 5, литсеи туркӣ, садик, масҷиди калон, пурри магазин, бозори корвон ва ғайра. инҷо бошад таги дом дӯстони азиз ва тирезаҳои пластикии туркӣ дорад. ванна ва туалеташ алоҳида мебошанд. ина марҳамат. инҷо ванна яъне ҳаммом ва инҷо бошад ҳоҷатхона. дар ин ҷо кухниву балкон мебошад. ҷои либосмонии калон дорад ва чизе ки шумо мебинед дар рӯи экран ҳамаш меистад. медроиву зиндагӣ мекунед. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. се хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи дом аз 4 ошона иборат аст. хона қарор дорад дар 64 микрорайон назди бозори корвонда. нархаш $55,000, сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ҳар ду рақам WhatsApp доранд, 100% кор мекунанд. аз номи канали Dom TJ гап занед, ба шумо скидка карда мешавад. мо боша навора буд мекунем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.